موندم بعد گویشیم چی گپ شده وقت اینترنت نبود تیک توک درو میگو میبینیم вообще کار نکردسته تیک توک رو خیلی نت میگه کار اینجای نکرد تازه اینترنت رو کردسته 28 سکون شدش کنه سوله ای افیرا типа ого як аз дрома ай би интернет буде ого салом алейкум ама каса ого буде ку короче один групп лав алейкум салом али 99 салом 1999 ба что подключить что не киё даму реально бошан салом алейкум омада ага ягон чи овозои мара мефаҳмед интернети худам мирд вайфай подключат кардам мара шинохти бобоҷон шарифзода братат футбол нёс бобоҷон шинос метавӣ бобоҷон дар ҷои фаҳмдагӣ монта ай хулосаи дигар бачаҳоро алейк бигӯем ягон видеои страшни бошамоне видеои страшни мепартам ҳақорат мекунам охи баъд намефурам талхамона кафондӣ ринондӣ дар куҷои бача ждат кардем та тез тез видео ко майли вай ҳатман мекунем чанд қашт монда будем корпори зиндагӣ ҳами акара лайк шапак кинем ҳама каса о лайк шапак кине синякшам музик биги парто ягон видеои страшни да ҳами шавӣ ҳам кас талха каф накунем бо кофтести ягон кино ясно ҳова овозаи ҳо ҳама 100% интернетто соз буда реально ай ма дар хона 100% чӣ буда иҷо хеле кард видео кам шуда свет нест охи дар қишлоқ усмон бобоев алейкум салом сози брат нигоҳ кар истаф касе салом алейкум ефир то мешавад ка 28 кас мешуда боша чи ака чӣ текади фокус чида фокус яке кафон Рису мега. Чика мега, экрана мега чика. Это чика мега. О, сатвоис. Ништяк что? Шудак меги? Не. Чува? Ох, ему беста. Чига пай, иджа чига пай ай. Акрам Нуралиев. Ичи мehmoni даем. Пешами брат ман омадем. Одам бисёр шуда. Чӣ хел бисёр шуда? 31 кас. Рожата нишон додем, одам бисёр шуда, вақт дигар нишон додем 40 кас шава. Ина ай аввал катид будем а бача шояд якум комментария да история канали ман монда бошум. Футбол невс ҳазор раҳмати калон. Закрепит мекунем таи даф комментария кади. Чӣ бача? Да калон бугу. Ай астағфируллоҳ. Ки мега? Ахом хеле бугу. Чӣ мега? Илҳом мега да калон бугу. Илҳом. Не да калайт намегум астағфируллоҳ буга бача чо кайса. Убола илҳом. Иди ки чорт шава иҷа. Созем брато меша Аҳмед ҷон тиҷеке. Худо ба шигар. Шумо хоб намерен акай непус. Ай тоба кадам я ҷои басвед омадам ай фурсат истифода бурдам қати шумо дидор ғанимат гуфта чах кинем. Бо хомусро мекунем. Кай накатоб ягон та видео страшни мон. Майли мувофиқи тоза би шумо ята мемонам. Салом алейкум братва ва алейкум салом. Як бор дар бораи Месси видео кун. Дар бораи Месси майли. Ягон афанди бигӯяд. Ягон афанди медонӣ? Он афанди. Афанди? Бидуни ферма, будни ферма. Чай. Эрави хоб кунӣ ай. АБВГД. Эрави хоб кунӣ ай. Майли гап нест. Оли қачмақа чахчах кинем ба мерем хоб мерем. Не. Акай Наврӯзум. Олами табиат. Салом акай Наврӯзум. Либа ма гуфти ҳамун шудам. Либа одаморо чока. Акай Наврӯз ки бошад ака? ҳай касе набоши брат ёхи. Санги ба ҳазур.
чах-чах карда мешунавем. Савол нестай, савол ягон чи исорда свет нестай чи акай Наврӯз. Опана. Путат кардем ара. Акай Наврӯз мегам. Исорда свет нест, брат. Исорда вообще свет. И тут света коррекция монди? Изешиди? Их бинем чи байқа бетаб шудам. Свет нест ки Наврӯз ки вай. Наврӯз. Футбол нест, свет нест исорда. Шамо мемра соати 11. Шумо видеора аз куҷо меёбед? Каналои Русия, каналои Эронӣ. Ман кадом канали видео гирам дар параки видео менависам YouTube, фалони номи канала менависам. Пешто биягон кас мо нагӯяд видеора диз диди, худам адрес метам. Савол: сифат чист? Сифат? Сифат? Сифат. Саволи бениҳоят мушкил. Сифат чия шариф? Апай сифата намешнасӣ? Апай сифата мегаи? Ҳамсоятон. Сифат кист биген агане чист не? Охи, савола нодуруст додестин шумо. Одам аввал савола правильно метавонад. Сифат кист? Ҳамсоя некрусуна сифат. Рекламотуна партоино. Чи рекламотуна партоино хи АБВГД. Ман нафаҳмидам амитара чи гуфтаистае. Саволи ҳамид ки видео ай чи мегирӣ? Гуфтум ку ай каналои русӣ мегирам, перевод мекунам, ай каналои эрониё мегирам, афғониё мегирам, перевод мекунам. Мепартам ба стили худам. Саломато созай, о ништякай, будни ферма, масъала хел чихел брат. Ана савола додак, ҷавоб додем. Мегум дар пойтахти чи яка, о худо ба шукр. Света дидем, ай хирсандиам мардем, праздник шуд барои мо. Лайги бачина. Акай Муҳаммад ту гап занам ма. Акай Муҳаммад гап зан. Салом алейкум, брат. Сози хубӣ. Акай Муҳаммад дамқа гап бизана охирин. Савол тиян ҷавоб метиҳам. Қолдора натам. Савол тиян ҷавоб метиҳам, бардора баҷону дил. Савол тиян ҷавоб метиҳам. Анака Акай Муҳаммад хайли ичкада. Акай Муҳаммад чанд солае? Изоме кашмоли ма бурам аямҷа бахча пурсен. Матин Саидов ха. Зур. Савол ҳамин як моҳ дар чанд сум кор мекунӣ? Братан биё аламома тоза накард. Дар ин вақти кризис газан. Не, амол мара пурсан ва ин секрет медонам. Ин секрет, ма секрет намедонам. Дар вақти кризис аламома тоза накард. Пурсан хай мега. Мега. Ма бача, налог палог сон набаста. Майли. Сифати ҳиссаи нутқ. Чи гуфтаистае Матин Саидов? Не, ура оташ ҳиссаи нутқ надора. У дига одамай. Футат кади кадом мера ҳиссаи нутқ оташ дига чи ном дора? У дига касай бача. ҳоҷӣ, ТЖК ҳама созай. Худо ба шукр ҳама 100% мо праздник мекунем ҳамачто ҳуиши худо ба шукр. Ана як лаяки ҳамчи хармира биги як лаяки хармира биги ба кав шапидемша қаҳрамон Ҷураев гап нест братан чизе гуфти нафаҳмидем не ки адуши. Вообще нафаҳмидем. Агар дар пойтахт бошӣ зиёратат бурема каҷон ба ҳамишавӣ. Ҳам нафас салом алейкум. Кино да гап нест бовар кун. Ку нафас? Ина. Ку. Кури ина. Ҳам нафас? Ина ҳам нафас. Ма ким мугӯ ябор? Ма дар киҷое мугӯ? Ана мо Исмат мо ҳеч ка хабар надошт ки ту медурӣ. Фаҳмида ҳамҷа ҳеч ка намедонист. Ки метавонист ҳамира буда? Салом алейкум ака видео да гап нест саломат бошӣ биги дега. Дар киҷое дега гуфтамро бигирем дег нест катрас. Видеота реклама накун дига. Дар видеоҳом як реклама бародарои азиз як доруе ки ҳавоям ба фоидаи худтон бовар накунед агар истифодаш барем. Ништяк будни ферма гап нест брат худа дам гап нест. Бача чанд бор шуд рости навистагии мара намехонӣ олами табиат бахшиши зиёд чина ҳама аяла хондестам. Инҷа чӣ гап ака? Инҷа ҳами чахчахи бародарона. Интернетотон чанд сумай? Ҳами чӣ саволе мети аламои мара тоза мекунед? То зарплататон чанд сумай? То интернетотон чанд сумай? Интернет оя мош 1000 сум мегалта. Хай короче средний. Чанд бор подключат мекунед? О, пипеца короче, ҳаваям боина нарасид короче. Wi-Fi подключат кардам. Агар 2 бор дуромадам, 3 бор дуромадам. 10 минут ман Wi-Fi чӣ кардам подключат кардам. Гуфтам дуром ки што би
нашид интернет хая ҷавоб додем кайфалонай абвгд чизе гуфтаи сахишбахш чи кайфалонай брат и кра мегам кайфалонай мегам В смысле? намедонам в смысле Ягон чи палон малон зар ака даям чанд пул кор мекунем ҳами алам тоза накунем бовар кунем кира пурсиданам тура пурсидам кира пурсидастен шумо ина япурсен мега ака бовар кун дар видеоҳот гап надорам боши диди салом мухлис мухлис мо мухлис исмат мухлисои ма уҷа исмат дидам балай вай мухлисои исмат неста мухлисои ма он довахнош ҳамнафас навистанем бад просто клавиатураш нарасид ака ҳамаи видео дар канали ҷаҳан медиа мегирӣ чи ба барои ки видеош страшняй тематикаи хеле моқати интересняй нана бо чияй бо гапошонам мефаҳмум бисёри вақт вот дафига плюс дора ки ман каналио мегирам инакда ай хуршед медиа мегирам ба бисёри вақт ай макс тв русоям тамошо кунед редка ай мастерская барои ки мастерская слишком нудняй видеош редка видео интересно мебурам реклама чанд сум да мекунӣ бутни ферма брат чира реклама зависит ай чи реклама мекунӣ чиз нашод налог зики видео кам шудай нашод налог зики видео кам шудай не брат нашод ива зиқ нестем видео нест дига ҷаҳан медиа макс тв видео накардаст дига чанқара пропусит кардагӣ не пропусит накардам аяла хонда омадастам охир ба медонӣ чанқа ҷамъ шуда вода даҳани тез хондан да фигара пропусит мекунӣ неинтерес меша савол ким кай рафтаги ака даям як ҷавоб додем ҳаҳа канал чанд ира бухон тоҷикистон созай гуфтум ку кайфон ям ҷавоб додем реклама ҷавоб додем нашод налог ям ҷавоб додем бача ҳамара бухон гап нест дунёи одамон ина хондам да ком тарафо даи да душанбе ака як канала реклама намекунем мекунем чи да бинавис инстаграм да иса продакшн муҳаммад маҳмуд бигилега гап нест гирифтамаш матин саидов ҳаҳаҳа ништяк короче алиев фарид савол вай духтар дар дуруни лифт чуба душ кадеста буд ҳамин саволда ҷавоб гу вай пранкай брат вай пранк буд короче дар дуруни лифт типа ягон кас медора ку неожиданно барои одамои чӣ мешава типа душ кадеста яке бибинад шок да мегалтан реаксияи ҳама одамое ки намедонанд чӣ гап рафтаста ҳамон расем кунем вай пранкай пранк вай серьёзно душ накадеста буд нормальный буд вообще шумо дар налог гуфтан наёли мо блогер нестем ки моро налог биканоли вот ака мегум як канал реклама мекунам охи иса продакшн инстаграм да бинавис чахчар мекунем ютуб канал мекунам будни ферма мекунам реклама чиз да бинависем инстаграм да девон мезанем чи бо маҳмуд чӣ мезанем девон мезанем мо деволза нестем ака як канал чанд сум да реклама мекунӣ иса продакшн инстаграм да тез бухонен о ҳамнафас ранги ти бухонен магарам топагара хай мо тез хондастем бу гап нест охир биёй намедонем мо дар ҷоем ҳамнафас биё биши секаса эфир кунем охир як кино кунем ака пул нест дека то ба пеш о саломат бошӣ ду бор дуромадӣ се бор дуромадем мо шумо ят боша бехабаре саломсозӣ брат ништяк мешав дар ком тарафо дай бигем зиёратат кунем бале наин бача мара киштане чи бала тарсидист дар куҷои зиёратат кунем хосияти хуб надора бо зиёратам када будан тарсон шудаги нека красавчик нихуя се астағфирулло блин иногда слишком материться мекунем барато мебахшен короче салом роғун ака ба пеш ба пеш ништяк ҳар ду як савол чӣ кор кунӣ чор одам дар стул бишинад короче устони калом биё метон ҷамъаш вообще то саволи нормальный чӣ устони калом биё ягон диванаи кресла ягон чи кат да бишинам бугу брат каравот дай бача кат дем 20 кас мешинем 4 кас чо кайса бача мо тоҷикем акай муҳаммад як мода чанд сум кор мекунад специально туда давай я мода 60-70 сомон чӣ та нигоҳ мекунӣ 60-70 сомон фақат монетизатсия шай бухай исусу реклама ҳад 100-300 мешада корол ютубам кор намекунам шербачам саволи мада ҷавоб нагуфти алиев мебахшӣ брат дар куҷои саволам хондастам ҷавоб надодӣ акай муҳаммад як хаям ҷавоб додем хая бор дигар бинавис матин ҳами бухон гум кун исмата дафш кун вай астағфирулло матин саидов вай
одама ҳеҷ хесага саг канал намедорад охи. Бовар кун видеоҳои тамоман маъно надорад. Ростша гуфтӣ вообще маъне надорад. Не ки ту чӣ ба тамошо мекунӣ, ман ҳайрон просто. Чӣ боз звониш бомад дига? Намедонам прикол кайса. Чико прикол? Канали мара мекунам реклама будни ферма гуфтам ки кинои Исмат меброяд қисмида. Гап нест Исмат дар канали Исмат трейлери девона кардагия ма тамошо кардам. Миқа рости гап нафаҳмидам, некай ханданам мардам. Шумо аккаунт додар ҳастем? Бале бале мо аккаунт дорем. Мондаи беҳад мондаем. Қурбон ТВ беҳад акҷо хит кардӣ. Чӣ хел ролик партон видео кунӣ? Ролики ягон чиқири ягон чиз, любой чиз, ҳамин любой ҳодисаи необычный партон ролик мекунем ша. Исмат тез гумша айҷа. Ай ба худои. Алиев Фарид хай короче Алиев Фарид чизи духтари ай. Если чё. Салом бародар, номеруто намегӯй? Намедонӣ ку азиёт. Номеро намедонам. Инстаграм да бинависе? Чахшак мекунем. Реально номеро навгиштагам намедонам. Бas дар видео Эсем Шарипов тамошо кардам. Тир видео бироварди? Дарак надори? Лавошам қабада амо. Ҳамура мегам. Видео тен ҷоя ма тамошо кардам гизала. Ака ма не. Ҳамқа гирия кард ки. Гирия кардам реально. Акай мане некатоб че? Некатоб нека некрӯз номи хидмай нека кадагимша топ акай топои дизи видеои дизида. Топ видео дизи. Яъне ки некадиз. Некадиз до. Не ака видео диз, ухали диз. Меган сӯзан диздам дизда, видео диздам диз. Ака мо дар интернетам хеле. Мо открыто мегӯем ки видео медизем. Видеои навша пага насиб боша иншоалло. Исмат аби бизнес так дошта. Ман идея 1000 дору мефурӯшам. Бля. Ассалому алайкум аз шаҳри Абхазия, бачаҳои ноҳияи Ҷалолиддин Румӣ. Ва алайкум салом ба бачаҳои Абхазия ки аз Ҷалолиддин Румӣ ҳастанд. Бошен зинда видеои навша гап нест. Инстаграм взломат кардагиан ростиш Инстаграм взломат кардагиан рост. Инстаграм мара? Сема взломат накардашка. Сема да кида курама да кида взломат мекунам. Исмат идея дошта мефурӯхтае. Ганда просмотрош зурай бо дигарро просмотрош мехезонада. Ака телефон чӣ ном дора? Кай савол барои ту дай. Чӣ? Телефон чӣ маъне дора? Телефон чӣ маъне дора? Чӣ ном дора? Ӯ дар аймай ку. Охай ин саволои аҷоиб байда дӯст медорӣ ки хеле савол ҷавоб додам. Ака телефон чӣ? Охира тра пурсидашам. Ай ту чӣ ном дора? Ихта бугу. Телефон. Телефонот бугӯяд теда бояд ки ман нафаҳмидам ака телефон чӣ. Телефон Samsung ном дора. Стула тоте мефаҳмӣ. Ман хит кардам ира. Хай кавч карда бишинем. То мети ура мешини. То мети дар рӯи замин бишини хуба. Салом алайкум сози хуби брат меша. Алайкум салом. Чиряк аст яку. Салом алайкум ака негрузу ма Давуд блядь номеро табите чихе ёвем чокад яка хита гирифта устод. Ҳисорҷони Тилоӣ. Давуд браҷон. Рост гап Инстаграму да бинавис. Дар любой видеом Инстаграму да илтимос ҳамш да бинавис. Ва иҷо номер дода наметавонам. Чорка спокойно мешина. Гап нест. Натарс красавчик ма дорем просто қатӣ чак не ма ганда метарсам, ма тарсончакам футбол неёс. Ман хит тарсончакам ки бовар кун уже тарсидам. Ё лучхак ва ягон вақти дигар. Ма дар як моҳ $990 кор мекардам. Ҳамнафас бо Аида кам кор мекардам 10 баробар. И чӣ мақсад дошта шо? Ки? Ба фикрам тра саданияй. Киштания мара. Я фаҳмидам та 70,000 кор мекунӣ, тра кишта плота гирифтания. Не. Итра асир меқапа заложник мара мегӯяд сум ёри мети 100,000 сомон. Ямҳоли додарта метента. Нагане наметем. Нати номрота. Наметем. 70,000 сомон ҷубон метем 100,000. Акай Муҳаммад сози як видео дар бораи Брюс Ли мекарди шеф. Рақси Брюс Ли? Реаксияи Брюс Ли. Реаксия. Худо тоба кардам гуфтам кори дигар надорам дар бораи рақси Брюс Ли. Номер телефон дар кор братан. Гап нест охи братанҷон илтимос ҳам Инстаграм да нест. Ма ӯ публика да номер наметем. 670,000 сомон кор мекунам акай амода. Хай кам та мега. Ба гуфтаи қурбақа борон набоидаю. Telegram. Ака мата да қурбақаём. Ма пишти та гирифта истам. Типа та кор намекунем па. Не ами чашми маранг чашми қурбақа. Била хафаш кардем. Тамома қариш навсё. Акшин Гусейнов чӣ шуд? Акшиниш кия? Ӯ мурд рафт. Ӯ ки арӯзша кишта буд ку барои рашк қади додараш.
Ви вообще о чем? Я дебил будак Псих буду аруша дачи мехапаку зинода мегира Балам табиат. отделом сухта будам бахта. Мурд раф хша гарқ кард. Хе уна мемуд про мекишан сарама. Телеграм яки канал дорум телеграм. Дорум ҳама чи дорум. Толка Описание каналш дуре? описание каналам дуре. Описание канал. Икасе буд Али 99 шо дад барои риш дору ҳаст, бале ҳаст, миноксидил номеро ҳаст, ма номеро компания дам. Дури видеом дуре. Акаҷон ҳамун любоиш ҳаст. Акай некру саломатӣ хуба ништ як садри ҳамаст. Чӣ духтария шербача? Чизот хали смайликат. Ман имрӯз дар ютуб 150 000 сомон кор кардам. Ҳой тарик бошам ман 1 миллион кор кардам. Чӣ хел дар кадом сайт рӯй кунам? Инстаграм да нависем. Инстаграм дорам ку. Салом алейкум сози брат. Ай кор чанд пул мегирӣ? Ай ҳами корот. Ай ҳами кор. Ана ҳами кор нам ҳар я лайко сообщение $100 комментарио. Лайко $200. Боз начо ки механдагитон чай $2000. То ана ми. Кес исматон шок да медата. Мегам ман бепул мерафтам будам. Исмат меброя. Исмаил бахшиш это шутка был, короче. Бад беҳтарин канал дар байни блогери Тоҷикистон. Маям беҳтарин блогер. Шид кардӣ? Тане ма. Эу бакфилм ягона кирд. Эйва. Ягон кас хел маслиҳат кард. Мухлис. Эу пешаки маслиҳат кард ки ман ҳамеша филм мебурам хел буд. Ба ҳамин интернетҳои худ маслиҳат карда мешавад. Чӣ муҷизаҳои Аллоҳ нишон намедӣ? Муҷизаҳои Аллоҳ аввалин муҷизааш ин худаш ҳамин худ монем. Ҳамин одамизод худаш як муҷизае. Шумо структура. Не майли мо калон намеқапем. Дар бораи муҷиза разгабра. Ҳамин чизе ки бинем муҷизаи Аллоҳ охи. Не агар одам ақл дошта бошад, структураи баданта, насколько сложная инсона сохтанаш. Просто структураи бадантона. Фикр кунен, настолько грамотная. Уже мефаҳмед муҷизара. Шарт нест ки санг да ҳаво беста. Уже лишнее, у даже дар кор нест одами ба ақл да. Одамизод худаш муҷизае. Оли то ҳозира баъди 50 000 сол пасам техника то дараҷае пеш намера ки одама придумат кунад. Я аётон наброрем. Ай муҷизаи Аллоҳ дар шарт нест муҷиза дидан. Нафас кашидан худаш муҷизае ки шумо нафас кашидастем. Колхоза ай куҷо пайдо шудем? Абдулло Ғафуров ҳақиқа гап ганда накуте. Колхоза ай куҷо пайдо шудем? Ай колхоз? Ай колхоз худаш ответ дадеста. Ай отличный савол. Ай колхоз пайдо шудем. Худаш ҷавоб дадести. Абдулло братан чо кардӣ? Ва пеш 100% неста ма ягон худоӣ чи марди кӯҳистонӣ. Неста ягон худоӣ. Ай астағфирулло чӣ хел худоӣ? Чӣ гуфтиса? Мо шукрони дар мардум мефта бошад. Шакида мегам. Шакида. Англисия медони ака о ништяк медонам. Бо любой савол ҷавоб англиси ҷавоб медонам. Максимально. Максимально медонам. Ака як бор суруди миллира баланд бхон вай мумкин нест ихи хондан. Вай даста дар болои дил рост меси дар ягон ҷо мехонам. Ака максимально дар YouTube чанд пул кор мекунӣ? $1 миллиард кор мекунӣ братан зик наша. Ака некус шумо зан дорен? Бале. Насиҳат сур кади неки дар видеои акай Муҳаммад. Саломат боши брат. О, мара тариф намекунад, тариф намекунад. 7000 сомон. Я бародара кӯмакш мекунем. Бемора бо воситаи подписчикон. Чаро кӯмак намекунем? Бинависен ҳамон WhatsApp да бинависен, WhatsApp мегӯям, ҳамон Instagram да бинависен охи. Мекунем любой кор бинависен. Қинда Instagram ба ин ахай мегӯм нека чӣ нека топ несам хе нека нижний тире влог. Тамом. Айма мебурам Маҳмадлоев Некрӯз на Instagram. Ёки просто Маҳмадлоев Некрӯз на Instagram бизане. Чё мекунем? Чё бадла кардем? Не, ман чикор дорӣ ту? Ака сам дар барои ки ура брат дар бораи Палод Алемдар ман комментариётро дидагим ягона худати охи. Мисол то бисёр менависӣ, но я SMS я комментария хиса. Бисёр одам бошад дар ҳамон хоҳишманд ба мешава я одам қадар мекунӣ ҳеч ка тамошо намекуна як кас просмотр ҳава хилд меши братан мо миннатдорем ки тамошо мекунем но представь ки мо вақт сарф мекунем ман мегӯм ки Instagram мара взламат кардага я Instagram дигар кушо братан любой Instagram хати брат парто ягон видео страшни охи шава ягон кас натарса дер шуди рӯз барои ки шава пага рӯзида мегӯи YouTube лайк $100 чи мегӯид YouTube ولی به یاد میگیره با من استفاده کنم. خیلی بد. کسی اینستاگرام داد داوود. براتن جواب میتونم.
ютуб пули калон метия як рӯза $400 кор мекунам. О ина ҳамсафар шоиди ҳамсафар ҳамнафас шуда. шоиди зинда. ютуб банкрот кризис мешава ба пули шумо. хайрат дая ба ақли. Акай Муҳаммад блогери беҳтарин. Ана. Дигар так что войма нак. Там стафета гузашт уже. Хай мали рӯза мегзарам. Ойл ма ягон рӯз беҳтарин мешам тура мегзарам. Ози Исмат я така менависад. Ба Исмат. Ма муъҷиза меона. Ина муъҷизаи тапатаёр Исмат. Ки придумад када метона Исмата? Ма тоҷра угадат намекунам следующий қадами вай дар ҷои дар раҳа ё ки дар болои лой. Ман наметавонам ира гуфта. Вот муъҷизаи таёр. Непонятный. Ягон афанди бугу мо худмон. Не, матрақ гӯш намекунам. Ина ма худам афанди. Шумо чӣ дар кор афанди? Хафа нашавӣ гуфтам. Акта ки хта афанди гуфтам ма ака афанди шуд. Бувар ки якум бора эфида медим ҳам брата. ҳеҷ када кордор нест беҳтарин ба пеш. Саломат бошӣ. Тоҷикистон ба пеш. Исмат ҳам мегӯяд. Мара таъриф кардиса. Исмата гуфтеса. Исмат при чом тут Исмат? Фирмаи мара таъриф кардиса. Ма блогера бас кунам миёна бас ка брат илтимос ҳамнафас бас ка блогерира. Қатям кино шармада кардӣ. Ма бахилам. Ма бахилам. Бас ка пага сар. Не. Ма бахилам ба ҳамнафазат. Ма ба ты бахилӣ кардистам. Бука. Бас нак. Бас нак. Бо сериоз нафаҳмам фарқ на. Бас нак. Баъд эфир занг зад бахшиш мепурсам ҳамнафар. Чай марҳаба наслери юнузу. Братан. Ништяк зур. Турк буд ба фикрам. Yes. Агар ягон чӣ гуфта боша. Не, сол. Ҳамнафас мастай чай. Суҳбат кардем неки. Ганеса ка бошен саломат. Акай некрӯз дар бораи телефонҳо видео кунем. Таркидани телефонҳо. Телефонҳо метарка бо. Дига наметарка. Ӯ ошибочный я партия. Я партия Samsung бромад ози хали редка случай. Акай гап ика гап мезани. Биги дега ман худман фаҳмидам. Нека блог не, влог. В. Ана дар ҷои анон Б влог не, ба дар ҷои К ихеле ку С тоҷикӣ, С англисӣ. Хали S не C, ABC. Ба тамом ду ҳарф алиш кунед тамом. Ҳафиз. Ика гап мезанӣ. Молахем. Акай Муҳаммад пеш саломат боша ина бута. Кан палавонам айтя не, кан палавон айшкулой. Блин, сира гуфтам. Як пиёла чой те ма Исмат ма бигем як пиёла чой ай худат XX чишам X сообщениешам ба фикрим чизи ахлоқ кади инсонои хубем шаймошин тавлид кард. Акай Муҳаммад чота шид пешина нест шенар видеота бас ка чӣ? Нафаҳмам. Акай Муҳаммад чота шасти пешина неста шенар видеота бас ка. Ман нав бисёр ку мега. Бисёр ку. Ва чапана хондум. Ту чапана хонди соз бихонагане. Акай роз беҳтарин блогер саломат боши ак фаҳмидам ки намекиштаем. Нека блогери беҳтарин. Нека блогери Тоҷикистона нига. Гуку ба пеш гуку не футбол. Итра просто фрекиса ки номер. Братан намезаре фанда. Ай ки ҷоиш муака, ай колхоз. Бола да гуфта го. Колхозеш муак ҷо. Ай колхоз му. Некатоб ҳамун заде ки видео да озвучка мекуна кияй. Хеш таборай. Даже не смеете ягон фикри бад кардам. Муҳаммад ай некада зурай блогерида. Блин. Двояк. Ма бахилам. Двояк далша. Ма бахилам. Бардар ҳами як видео бинавис номи ичнига. Бардарам ми вукдам вик мада бинавис номер бача. Шумо хубтар шида бинависен? Мада бинависен да видеом ҳаст ман вики шуморо як ҷо меём. Акай некрӯз чӣ хел созед. Меҳвар. Сози? Ништяк братан. Созум вуроди. Алло. Лабай меҳвар. Сози. Ништяк. Ты на ақл доштаи як рӯз як видеом партофти харгояк. Ку ақл надори ҳамвора мепартои. Охи ӯ харгояк барои шумо нестай XX. ӯ барои мардуми хориҷае. ӯ аудитория дигае. Ман дар аввали ҳамун видеоҳо ба тоҷикӣ переводи англисӣ кадӣ гуфтагим. Илтимос ягон тоҷик тамошо накунем. Ту куҷо дар омадӣ тамошо кардӣ? Як ты буди ҳамҷо нависидам комментария ма даё дорум тура мешиносам. Як ҳамин гапае ки ӯ каналлоро назаронашон ҳамаш англисӣ агар шумо поиск натен ӯ хеле видео намеёвед. Ба чӣ так что изо кашдан накора. Бачаҳо лабай меҳвар ма ҷавоб додам. Ай меҳвар
о лабай ака братан бародар азиз хоҳар апа нека влог футбол нест бале правильно нест нека влоги намеяй ака гап нест беҳтарин блогеро ништяк муҳаммад созӣ шукр аҳмад эсемш дабораи ягон видеои дигар дабораи ягон вори дигар гап нест дабораи нека мекунам акадаша акаҷони нодир медидемта акаҷони нодир медидемта нодир мебината чӣ ягон проблема дорӣ дарси бхон эфир ба шумо нодир номи одама нека влог туғри шуд бале туғри шуд ништака анам данайсен баъди эфир ҷавоб метавӣ нека влог бикапен о гап нест эфир ба шумо зеб дора шерои на о дидӣ ба хелӣ кадом шуд босер онои дилкушодӣ кадеса нега зеб дора бо нагӯем ки исмат одами гандае хаймарш хона биёед ида гап нест мс ҳамид ништяк ида хона биёем соли навда мешнем карчи наврӯзида мехезем ба ҳартон гарангем чӯ хит кард лавлистестай духтара ё бача ма хит накард тобакантани парвардигор асли бистака ҳар коштанш мекунӣ бовар метарсӣ ака да кӯдакит ягон бор гум шудагӣ савола хит кади абсурдиша гум шудагим алиш кадаган мадародум нека зурай да блогери опа мухлисои ман дидӣ акаи муҳаммад зур нека чени нека зур гап намезана настолько мара мухлисон уважат мекунад дурӯға таъриф мекунад ки штой ман зиқ нашавам бародар видеои нав партов гап нест обязательно пагане партов ака чи охирози видео надорам бештар хуб лайк мегирифтӣ ҳоли кам шудай мебинем зиқ мешавам ростӣ имя фамилия падилица намекунем барои лайк намемонад қилло эрач представед ки и одами хуб одами ба ору даромадаи ду қилла тамошо дора и кияй бадӣ эражда хутона ба даст бигирем ҳамнафас мо ба даст гирифтагем ку дар плот алендар видео кана кай муҳаммад майтанивай гавзисон чи уда чи короче муҳаммад дар бораи одамое ки фикрам эфир истомона мешавад гап нест брато дар бораи эсем шариф патинка гирифт барои эсем шариф патинка гирифтӣ гирифтем видео инстаграмда партофти ҳама птинкош дарида будам птинка гирӣ омад видеои кӯҳнаро гирифтӣ будим бо партия и ҳами исмат да бартон навистестай чи ӯ гапта фаҳмид кадом гапа мегӯӣ нека влог туғрия футбол нест ҳо анамия акай непуся савол ҳами видеода акҷо аканоли урусо аканоли эрониё ай любой миллат мегирем кроми тоҷик хай бугу дар века чӣ хел биёмед века надорам толка инстаграм дорам см нека кстати хеле идея канал наб шудани нека некрӯз нека муҳаммад намешавад мешавад братан любой чӣ мешавад нека он духтари дубора таваллуд шуда ҳами ростай не и дурӯға одам ду бор таваллуд намешавад одам як бор таваллуд мешавад либо ҷин дуромадаги ҷин ягон каси дига паймя чӣ шудаги либо вай дурӯғай ӯ бофта шудаги писара силна бовар накунем ки апас не оли ман ҳамун видеомо далил мекунам кадом пушаи мо шуда эсем шариф лаба эсем шариф брат нека шариф хай созаем нека шариф нагуфтем соз шуд братва дар ҳамони худо боша ҳама каса короче ганда ховун гирифтага аз ман мезанам хова я сир мекунем хонашон бошен короче дар ҳамони худо ҳама каса ана как расишка смс навистай ай блин я хонда акай муҳаммад дар бораи одамое ки тимон мегирезам бул навистай шуд гап нест брат эсен шариф созӣ брат шигар брат меҳвар гап нест дағиқа ҳама каса бошен дар ҳамони худо